салом дӯстон, хуб, чӣ хабар? Дирӯз як шоми пур аз футбол буд. Бозиҳо бисёр буданд, асосан бозиҳои ҷоми гузаштан, плюс нимфиналҳои ҷоми Африқоам баргузор шуданд. Мо аллакай медонем ки ба финали ҷоми Африқо баромад. Дар финал Марокко бо Сенегал бозӣ мекунанд. Росташро гӯям, худи бозиҳои нимфиналии ҷоми Африқо чандон ҷолиб набуданд. Он гуна бозиҳое шуданд ки ҳатто то охир тамошо кардан намехустӣ. Лаҳзаи хатарнок кам, эҳсосотам кам. Финалро албатта тамошо мекунем, вале дар бораи он нимфиналҳо бисёр чиз гуфтан нест. Ростӣ, он ҷо воқеан мавзӯи ҷиддиам набуд. Аз ҳамин сабаб имрӯз мо фақат ба ду бозии дигар диққат медиҳем, ки дирӯз гузаштанд. Ин бозиҳо кушодтар буданд, бо голҳо, бо ҳаракати зиёд. Тамошояшон осон ва шавқовар буд. Ҳоло дар бораи ҳамин бозиҳо суҳбат мекунем. Чӣ шуд, чӣ нашуд, чӣ баромад ва чӣ не. Пас омода шавед. оғоз мекунем. Дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳоло регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд агар дар вақти регистратсия промои махсуси мо AMG 0777-ро истифода баранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Бардорони ман, росташро гӯям, барои ман натиҷаи ин бозӣ ҳанӯз пеш аз оғози он маълум буд. ҳамин ки ҳайатҳоро эълон кардам, фаҳмидам ки имрӯз барои Челси бозӣ хеле вазнин мешавад. Бозии аввали нимфинали ҷоми Лигаи Англия буд. Бозии хонагӣ, майдони худӣ, вале дар охир Челси бо ҳисоби 2-3 аз Арсенал мағлуб шуд. Бале, бозии ҷолиб баромад, лаҳзаҳо дошт, ҳаракат буд, дилгиркунанда набуд, аммо росташро гӯям, ин он бозие нест ки ба он умедбандӣ ва бигӯӣ ки дар бозии ҷавобӣ Челси ҳамаи чизро метавонад ислоҳ кунад. Албатта метавон гуфт ки агар дар бозии ҷавобӣ Челси бо ҳайати беҳтар барояд, мумкин аст камбек шавад. Дар назарияҳо чунин имконият ҳамеша ҳаст, аммо агар воқеиятро бинем, дар Emirates сценарияи маълум як аст: пирӯзии Арсенал. Кам эҳтимол дорад ки чизи ғайри чашмдош ё ин ки сенсатсия рух диҳад. Ба виҷа агар ба омор нигоҳ кунем, Челси аллакай 6 сол мешавад ки Арсеналро бурда наметавонад. Агар ҳамин раванд идома ёбад, дар чанд соли наздикам чизе тағйир намеёбад. Як нуқтаро бояд равшан гуфт, бародарон. мағлуб шудан дар дерби, он ҳам дар майдони худӣ, худ ба худ нокомии ҷиддӣ ҳисоб мешавад. дар ин ҷо баҳс кардан ҳам зиёд лозим нест. табло ҳама чизро нишон дод. агар ростқавл бошем, Челси дар ин бозӣ ҳатто ба мусовиам сазовор набуд. Арсенал бозӣ ором, пухта ва яклух нишон дод. онҳо бидуни шитоб, бидуни саросимагӣ бозӣ карданд ва хуб мефаҳмиданд ки дар майдон чӣ кор доранд. ин ҳамон сатҳест ки Челси ҳоло танҳо орзуи расидан ба онро дорад. аллакай мешунавам ки мухлисони Челси чӣ мегӯянд. Джеймс набуд, Кайседо набуд, Палмер набуд, Делаб набуд, Гюсто набуд. хуб набуданд, пас чӣ? оё дар даста бозингарон кам аст ё ҳар дафъа баъд аз бох бояд баҳона ёфт? агар шумо ин бозиро дар телеграм канали ман тамошо карда бошед, худатон дидед ҳайати асосии Арсенал мисли тамрин бозӣ мекард ва бо вуҷуди ин Челсиро ҳатто дар меҳмонӣ зери фишор нигоҳ дошт. дар бораи Арсенал махсус мегӯям, муҳимтаринаш Gyökeres гол зад ва боз як паси гулӣ дод. ин лаҳза ба ман писанд омад. мо бисёр вақт мегӯем ки вақте дар бораи як бозингар зиёд ҳарф мезанем, ӯ баръакс бозам беҳтар бозӣ мекунад. барои ҳамин фикр мекунам бояд идома диҳем. дар комментария нависед дар бораи кадом бозингар бештар гап занем, то ӯ ҳам минбаъд бештар гол занад ва фоида оварад. ин чиз ба Винисиус дахл надорад, бародарон. агар ба рақамҳо баргардем, Челси аз соли 2021 то имрӯз Арсеналро бурда наметавонад. 6 бохт ва 3 мусовӣ. дар ин бозӣ ду голи Челси дубл шуд, аммо росташро гӯем, ин бештар айби Кепа Арисабалака буд. ӯ метавонад баъзан зарбаҳои душворро баргардонад, реаксияшам бад нест, вале дар ин бозӣ ду голро худаш оварда дод. баромадҳои нодуруст, беэҳтиётӣ ва саросимагӣ ҳамааш якҷо ҷамъ шуд. баъд аз чунин бозӣ гуфтан ки ӯ бояд дар бозиҳои калон бозӣ кунад душвор аст. дар партофтҳои оддии болоӣ аз канорҳо ӯ мушкилӣ эҷод кард, дар ҳолате ки чунин тӯбҳо бояд осон ҳал шаванд. агар ҷамъбаст кунем, бадтарин бозингарони ин бозӣ дарвозабонҳои ҳардуи даста буданд ва дар ҳамин пасманзар Гарначо хуб ба назар мерасид. ман пешам гуфта будам ва боз мегӯям, он мураббие ки тавонад ба Гарначо фикру зеҳнашро дуруст танзим кунад, дар фланг як бозингари хеле қавӣ мегирад. ӯ хаста намешавад, қариб ҷароҳат намебардорад, омода аст тамоми бозӣ кор кунад, ба пешу қафо давида ҳаҷми зиёди корро иҷро кунад. ин як пахтақори воқеӣ аст, як электричка. бале, ӯ ҳамеша қарорҳои беҳтарин намеёрад.
интеллекти футболияш он қадар баланд нест, аммо дриблинг дорад, ҳаракат дорад, фишор меорад, прострел мекунад. Агар ба ин ҳама тафаккури дуруст илова шавад, аз ӯ як вингери ҷиддӣ мебарояд. ҳоло танҳо мемонад ки бозии ҷавобиро дар Emirates интизор шавем. мебинем ки Челси чӣ гуна омодагӣ мебинад, мебинем ки баргаштани Кайседо, Палмер ва дигар бозингарони асосӣ чӣ таъсир мерасонад. ана баъд равшан мешавад ки Челси воқеан дар майдони Арсенал ба чӣ қодир аст. дӯстон, дар бораи ин бозӣ гап задан мумкин аст ва ҳатто лозим. шарм нест, вале бояд росташро бигӯем. мушкилӣ дар куҷо буд ва чаро ҳамаи чиз ҳамин хел шуд? Реал Мадрид аз ҷоми Испания баромад ва бо ҳисоби 2-3 аз Албасете бохт ва ҳамин ҷо саволи оддӣ ба миён меояд: ин умуман чӣ бозӣ буд? ҳиссиёт чунин аст ки бозингарони Реал гӯё аз бозии аввал аллакай мураббии навро қабул накарданд. шояд ба онҳо писанд наомад ки Арбелоа мехоҳад прессинг, давидан ва кори зиёд талаб кунад. албатта ин шӯхӣ аст, вале агар ба худи бозӣ нигоҳ кунем, саволҳо бисёранд. аз чизҳои хуб сар мекунем. Гонсало Гарсия воқеан ҳамлагари хеле хуб аст. дар лаҳзаи аз ҳама муҳим, дар дақиқаи 93 ӯ ҳисобро баробар кард ва Реалро қариб аз бохт наҷот дод. агар бозӣ ором давом мекард, дар вақти изофӣ Реал метавонист ба рақиб фишор оварад ва ғалабаро гирад. шояд ҳатто бо ҳисоби калон, вале дишаб шаби Албасете буд. ҳама чиз барояшон мувофиқ афтод. қарорҳои Арбело ҳам таъсир гузоштанд. ӯ хеле ба ҷавонон бовар кард. якбора чанд бозингарро аз дастаи дуюм ба майдон баровард ва бо ивазкуниҳо ҳам хато кард. Карвахал ва Алаба ки муддати дароз бозӣ накарда буданд, дар сатҳи лозима баромада натавонистанд. ин равшан дида мешуд. боз ба Гонсало Гарсия бармегардем. 5 гол дар 4 бозӣ дар соли 2026 ин рақами хеле ҷиддӣ аст. ӯ ҷои Мбаппеи ҷароҳатдидаро хуб пур кард. ба Бетис хетрик зад, дар финали Суперҷом ба Барселона гол зад ва дар ин бозӣ ҳам Реалро қариб наҷот дод. қариб, зеро баъд муҳофизон, нимҳиматгарон ва дарвозабон хато карданд. дар бораи Андре Люнин ҷудо мегӯям. голи сеюм умуман фаҳмо нест. ӯ ҳатто напарид, гӯё тамошобин бошад. як бозингари Албасете дар охири бозӣ давид, зарбаи аввал ба ҳимоятгар расид, зарбаи дуюм сахтам набуд, танҳо як зарбаи ором ва печдор ва дарвозабон истода нигоҳ кард. инро чӣ хел фаҳмидан мумкин? ман намефаҳмам. илова бар ин, як воқеаи таърихӣ ҳам шуд. Реал Мадрид бори аввал дар таърихаш аз Албасете бохт. бори аввал ин аллакай ба антирекордҳо монанд мешавад. чизе мисли он ки бо Манчестер Юнайтед баъд аз Фергюсон шуд. барои фаҳмидан, Албасете дар дивизиони дуюми Испания ҷои 17-ро ишғол мекунад ва ҳамин даста Реалро аз ҷом берун кард. дар бораи Винисиус ҳам гап задан лозим. бале, дар Эл Класико ӯ хеле хуб бозӣ кард. дар финали Суперҷом дар ҳаёти Реал беҳтарин бозингар буд, вале баъд боз ақибравӣ. пеш аз он ӯ 18 бозӣ гол зада натавонист. як бор гол зад ва боз дар ин бозӣ гум шуд. бар зидди Албасете ӯ бозӣ хеле заиф гузаронд. хатогиҳо бисёр, фоида кам. аммо маро бештар норозигии доимии ӯ асабонӣ мекунад. вақте бозӣ намеравад, бояд кор кунӣ, на он ки нолиш кунӣ, ба довар ё ин ки ба ҳамдастҳо эрод гирӣ. агар бозӣ намеравад, бо амал нишон деҳ. вале мо боз шикояту асабониятро мебинем. онҳое ки бозиро мустақим тамошо карданд диданд ки чӣ қадар хато дошт. бозии хеле бад. росташро гӯям, ман бовар доштам ки Реал осон ғалаба мекунад. ҳатто ҳангоми прогноз шубҳа надоштам. фикр мекардам, охир ин Албасете ку? ман интизори пирӯзӣ бо боварӣ ва оғози хуб барои Арбелоа будам, чунки ғалаба дар бозии аввал ба мураббии нав боварӣ медиҳад, вале ба ҷояш бохт. он ҳам дар ҷоми Испания ва аз дастае ки дар дивизиони дуюм дар поён аст. ҳоло фишор бозам зиёд мешавад. баъд аз рафтани Хаби Алонсо мухлисон аллакай норозӣ буданд. онҳо мехостанд мураббии қавие биёяд ки дастаи дар ҳолати бад бударо наҷот диҳад. мавсими гузаштаам номуваффақ буд. барои ҳамин Анчелотиро ҳам аз вазифа гирифтанд. Алонсоро овардан, вале ба ӯ вақт надоданд. ҳоло Арбело омад ва бозии аввалашро бохт ва фикр накунед ки мухлисон сабр мекунанд. ӯро аллакай танқид мекунанд, гарчанде ки ин танҳо бозии аввалаш буд. аммо чунин бохт боварӣ намеорад бародарон. ман намедонам агар ҳамин тавр идома ёбад, ояндаи Реал чӣ мешавад. мо медонем ки бо Манчестер Юнайтед баъд аз Фергюсон чӣ шуд. ман намехоҳам ки бо Реал ҳам ҳамин ҳолат такрор шавад. вале як чиз равшан аст. пастравӣ дар ҳамаи клубҳо дида мешавад. ин як ҳолати муқаррарии футбол аст. аз ҳамин сабаб ба мухлисони оқили Реал мегӯям, сабр кунед, биёед бубинем Арбелоа чӣ кор мекунад. ӯ прессингро дӯст медорад мисли Клоп, вале мо медонем ки ситораҳои Реал
прессинг карданро намехоҳанд, дӯст намедоранд на Мбаппе, на Винисиус, на дигарон ва саволи асосӣ ҳамин аст: онҳо ба мураббӣ гӯш медиҳанд ё ки не? Чунки маҳз барои иҷро накардани талаботи мураббӣ Хаби Алонсоро аз кор гирифтанд ва ин барои мухлисон бисёр дарднок буд. Акнун танҳо мемонад ки интизор шавем ва бинем охир ҳамаш ба куҷо мерасад. Ба ҳамин тамом, боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.